дар шоҳрои Душанбе Хуҷанд Чаноқ ронандаи сабукрави Мерседес Бенз ба симчӯби канори роҳ бархӯрда ба чуқурии 700 метра чапа шуд, ки дар натиҷа худи ронанда ва 2 нафар мусофир ба ҳалокат мерасад. Дар роҳи нақлиётгарди шаҳри Панҷакент бархӯрди 2 сабукрав ба марги ронанда анҷомид. Дар ҳудуди ноҳияи Ҷаббор Расулов бошад, сабукрави тамғаи Opel Zafira пиёдагардро пахш кардааст. Оиди вазъи садаманокӣ дар гузориши навбатӣ маълумот гиред. воситаи нақлиёт ҳарчанд барои беҳдошти зиндагии инсонҳо пешбинӣ шудааст, дар сурати истифодабарии нодуруст ва риоя накардани қоидаҳои ҳаракати роҳ манбаи хатар шуда метавонад. Тибқи таҳлилҳои бозрасии давлатии автомобилӣ, бештари садамаҳои роҳу нақлиётӣ дар натиҷаи суръатафзоӣ, сабқати нодуруст ва вайрон кардани қоидаи ҷойивазкунӣ ба қайд гирифта мешаванд. чунончи санаи 31 октябр ронандаи автомошини тамғаи Мерседес Бенз Зоҳиров Идибек Саидович соли таваллудаш 1967 истиқоматкунандаи ноҳияи Синои шаҳри Душанбе ҳангоми ҳаракат дар километри 154-уми шоҳрои Душанбе Хуҷанд Чаноқ мавзеи тагоби ноҳияи айнӣ аз сабаби баланд намудани суръати ҳаракат аз меъёри муайян карда шуда, бехатарии ҳаракат дар роҳро таъмин карда натавониста ба симчӯб бархӯрда, аз роҳ баромада ба чуқурии 700 метра чапа шудааст. Дар натиҷа худи ронанда ва 2 нафар мусофири нақлиёти мазкур, зани 31 сола ва ҷавони 23 сола дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат мерасанд. оқибати суръатафзоӣ санаи 8 ноябр ронандаи дучархаи скутер тамғаи Дайлим Хайбаров Саиҷон Икромович соли таваллудаш 1964 истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти ғозиёни ноҳияи Бобоҷон Ғафуровро ба садама дучор кард. Скутеррон ҳангоми ҳаракат дар километри 289-уми шоҳрои Душанбе Хуҷанд Чаноқ ҳудуди деҳаи Деҳмои ноҳияи Ҷаббор Расулов аз сабаби баланд намудани суръати ҳаракат бехатарии ҳаракати роҳро таъмин карда натавониста ба самти муқобили роҳ баромада ба микроавтобуси тамғаи Мерседес Спринтер бармехӯрад. бардошти ҷароҳати вазнини ҷисмонӣ ба марги скутеррон дар ҷои ҳодиса анҷомид. ё ин ки санаи 13 ноябр тахминан соати 10:15 ронандаи автомошини тамғаи ВАЗ 21099 Нусратуллои Фарҳод Тайлонович соли таваллудаш 1981 истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Шинги шаҳри Панҷакент ҳангоми ҳаракат дар километри 7-уми роҳи мошингарди Суфиён Шинг бехатарии ҳаракати роҳро таъмин карда натавониста ба самти муқобили ҳаракат баромада рӯ ба рӯ ба воситаи нақлиёти тамғаи Opel Astra бархӯрдааст. дар натиҷа ронандаи сабукрави ВАЗ бо бардошти ҷароҳатҳои ҷисмонӣ барои ҳаёту саломатӣ хатарнок дар беморхона ба ҳалокат расид. дар ҳолати мазкур низ омили ба садама мусоидаткунанда бо суръати баланд идора шудани нақлиёт гуфта мешавад. садамаи дигар ин пахши пиёдагард аст ки он низ ба шитобкорӣ ва суръатафзоии ронанда алоқаманд аст. санаи 14 ноябр ронандаи автомошини тамғаи Opel Zafira Зоҳидов Ҷурабек Саминович соли таваллудаш 1983 сокини ҷамоати деҳоти ғулакандози ноҳияи Ҷаббор Расулов ҳангоми ҳаракат дар километри 1-уми роҳи нақлиётгарди Хуҷанд Ҷаббор Расулов автомошинаро бо суръати баланд идора намуда бехатарии ҳаракат дар роҳро таъмин карда натавониста ба самти муқобил баромада пиёдагард марди 50-соларо ки дар канори чапи роҳ ҳаракат мекард пахш намудааст. дар натиҷаи ҷароҳати ҷисмонӣ бардоштан пиёдагард дар беморхона ба ҳалокат мерасад. ман аз Хуҷанд қумбосӣ будам айн тараф. ин одам айн тараф биромад ёнамда ойна зад, ойна кӯр шуд. ҳеҷ чизе чашмам вай шиша майда даромад. ҳеҷ надидам. фуромдам ин одам ғалтидагӣ. ташхиси автотехникӣ сабаби садамаҳои ҳалокатоварро баланд намудани суръати ҳаракат аз меъёри муайяншуда хулоса додааст. яъне ронандаҳо имкон доштанд дар сурати риоя кардани қоидаи ҳаракати роҳ ба садама дучор нашаванд. ба иттилои бозрасии давлатии автомобилӣ аксаран ронандагон дар ҳолати шитобзадагӣ ба қоида вайронкунӣ роҳ медиҳанд. дар давраи сипаригаштаи соли ҷорӣ дар роҳҳои нақлиётгарди вилояти Суғд 209 адад ҳодисаҳои роҳу нақлиётӣ ба қайд гирифта шудааст, ки бар асари он 112 нафар ҳалок гардида, 218 тани дигар ҷароҳати гуногуни ҷисмонӣ бардоштанд.